интернети бо эътимоди босуръат воситаи ниёзи аввал барои тиҷорат мебошад, лекин на ҳамеша дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд пайдо кардани провайдере ки ба ҳамаи талаботи тиҷорат ҷавобгӯ буда дорои фарогирии васеи шабака бошад осон нест. Мегафон Тоҷикистон метавонад кабелро дар ҷойҳое гузорад ки дигар провайдерҳо умуман кор намекунанд. Ҳамин тариқ мизоҷон ба интернет дастрасӣ пайдо намуда филиалҳо ва майдонҳои дурдасти истеҳсолиро ба шабакаи корпоративӣ дохил мекунанд. Дастрасӣ ба интернет на танҳо ба соҳибкорон зарур аст. Барои донишҷӯён ва омӯзгорони мактабҳои олӣ ин манбаи донишу маълумот оид ба дастовардҳои ҳамкорони хориҷӣ ба ҳисоб меравад. муассисаҳои таълимии вилояти Суғд низ сифати интернети Мегафон Тоҷикистонро баланд арзёбӣ мекунанд. Дар қатори мизоҷони корпоративии оператор донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ҷойгир буда низ аз интернети босуръати ширкат истифода мекунад. мо якчанд сол инҷониб интернети собити суратноки ширкати Мегафонро дар кор ва фаъолият, яъне дар самти таълим, илм ва тарбия самаранок истифода бурда истодаем. аммо ҳамкорӣ байни донишгоҳ бо ширкати Мегафон дар ин як пайваст намудани шабакаи интернет маҳдуд нашуд ва донишгоҳ бо ширкати Мегафон маҳз барои ташкил намудани озмоишгоҳи инноватсионӣ ва дар самти коромӯзии донишҷӯён як меморандум бастанд ки мин баъд донишҷӯёни мо имкон пайдо намуданд ки дар ширкати яке аз бонуфузтарини кишвар, яъне дар ширкати Мегафон коромӯзии худро дар он ҷо гузаронанд. ширкати инноватсии ояндасоз ки дар шаҳри Хуҷанд хизматрасонии фармоиши такси Максимро пешниҳод менамояд, алоқаи овозӣ ва рақами кӯтоҳро аз Мегафон Тоҷикистон истифода мебарад. Маркази тамос, кормандони идора ва инчунин ронандагон интернети операторро ба кор мебаранд. Телеком хизматрасониҳои босифат имкон медиҳад ки алоқа бо фармоишгарони такси дар ҳамаи шабакаҳо ва ҳамаи мизоҷон нигоҳ дошта шавад. дар тиҷорати мо интернети хуб ва алоқаи овозӣ ҳатмӣ мебошад. мо дар ҷустуҷӯи операторро будем ки метавонист дории пурии хизматрасонии баландсифатро пешниҳод карда тавонад. ниҳоят қарор додем ки ширкати Мегафон Тоҷикистонро интихоб намоем. аллакай як сол мо бо ҳам ҳастем. симкортҳои Мегафон дорои эътимодияти баланд буда ҳатто ҳангоми ҳароратҳои ғайриоддӣ фаъолият мекунанд ки барои корхонаҳои саноатӣ хеле муҳим аст. аллакай зарур нест ки шахсан ба нуқтаҳои махсус рафта ҳисобкунакҳои хадамоти манзили коммуналиро бисанҷед ё ба маконҳои истеҳсолоти хатарнок ҳозир шавед, зеро ширкат дилхоҳ хизматрасонии назорати доимиро аз ҷониби оператор пешниҳод мекунад. ҳангоми зарурат мо барои ширкатҳои суғдӣ имкониятҳои нодири техникиро пайдо менамоем. масалан дар ҳудуди заводҳои зарнисор, зарафшон ва тибиа мо барои мизоҷон пойгоҳи баъзавиро насб намудем. сифати хизматрасониҳо ва сервис, имконияти дастраскунии хизматрасонии зарурии рақамӣ дар ҳама ҷо, ҳатто дур аз шаҳрҳои бузург аст. ин аст дастоварде ки ба шарофати он мизоҷон моро интихоб менамоянд. ширкати Мегафон Тоҷикистон тасмим дорад ки дар оянда низ хизматрасонии хубу босифатро барои мизоҷонаш пешниҳод кунад, то истифодабарандагон ҳамеша аз интернети босуръат ва сифати баланди хизматрасонӣ истифода намоянд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Иттилоотсии Хабар.